Сиёш сият шудааст. Салом бачаҳо. Акана айнактор ба айнак омадааст. Ако айнакат кани. ҷарроҳӣ кардед? Не, ҷарроҳӣ накардем. Чикор кардед? Чикор кардем? Рустам? Чӣ шуд дада? Бало шуд. Ҳама гап занадан ту гап назан. Аслаш бигирин. Ана ҳамин пакана айбдор. ту ҳуқуқ надорӣ ки фарзанди ман ба даст бардорӣ. чанд бор гуфтам ки ба ҳамдигар лақаб намонед. маънои калимаи пакана чӣ? Хастак. Мунду. якдигарро масхара накунед. Паканаи айнакдор чӣ? Сиёвуш. дигар нашунавам. Ассалому алайкум. аз продюсер Дилошуб Орифзода. аз вай бачаҳо хафа нашавед. онҳо ҳамин хел. آفرین پسری خوب. ана این گردنبند نصیب توست. این گردنبندی عادی نیست بلکه سحرناک است. میتواند 7 خواهش تو را عملی نماید. айнакатро гум кардӣ? машқ кардем. чашмоя хехе кардем. тамом. хехе кардем. хехе кардем. боз хехе кардем. бо чикор кардед? ман мехоҳам ки рустам бо паканаи айнакдор мубаддал шавад. паканаи айнакдор. як сеҳри дигар мондаасту халос. сиёвуш ин чӣ як бор бинам? ин паканаи лаънатиро ба ягон ашаро мубаддал кун. қурбоқа мешавад. ман мехоҳам ки паканаи айнакдор ба қурбоқа мубаддал шавад. фентези ҳаҷвӣ барои тамошои оилавӣ. ман директори мактаб. як синф бачаҳо гум. дар яке аз мактабҳои шаҳр хонандаҳои як синф гум шуданд. равина доред мошинаро. ҳеҷ касро гӯш накунед акаҷон. ҳай кардан гиред. газ. барори кор. коргардон Фарҳод Ғафурпур. қарор якта. васбат бояд одам шавад. тамом. рӯзҳои наздик дар кинотеатрҳои кишвар.